ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Чӣ хеле шумо огаҳ ҳастед? Ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки аз схемаҳои нави дуздон аввалин шуда шуморо огаҳ созам, то пулҳои шумо эмин бошад ва схемаи онҳо барбод равад. имрӯз якчанд схемаи нави дуздонро пешкаши шумо мегардонам ки шояд шумо низ як-ду тоашро донед, вале мутмаинам ки на ҳамаи онро медонед. ҳамин тавр не аз ҳамин рӯ видеоро ба дӯстону наздикони худ фиристед, то онҳо низ огаҳ гарданд ва ҳамчунин фикру андешаҳои худро дар комментария нависед. шояд шумо низ шоҳиди ягон системаи нави дигари онҳо бошед ва ман дар ин видео нагуфтам. ҳатман дар комментария нависед, то ин ки ман дар видеои оянда пешкаши муҳоҷирон гардам, то пулҳои онҳо эмин монад. мисли ҳамеша рафте. дӯстони азиз, имрӯз дар ширкати роҳнамо як аксияи калони телефонӣ эълон мекунем. аз 15 декабри 2019 то 15 январи 2020 аксияи калони телефонҳо эълон шуд. Redmi Note 8 як книжни чихол падарка, дарунаш ба як нехел чихоли падарка дорад, як стекло, ҳамаш 12500 рубл месад. ҳам нархаш арзон шуд, ҳам як книжни чихол падарка. Note 8 Pro 15400 рубл месад. ACS ин аси нест. ACS ранги A53 камера дорад, отпечатки палецшам дар экран ҳаст. нархаш 12900 рубл месад. Samsung A30 бошад 11900 рубл месад. чихол стеклояш падарка. инчунин ҳаст хайскрин, телефоне ки чихол, ламинат, наушник ҳама дарунаш аст, ҳамагӣ 6900 рубл месад. ҳатто даставкашам бепул аст. Redmi 8 32 ГБ памят, 5000 мАч батарея, ҳамагӣ нархаш 9400 рубл месад. A50 бошад 15500 рубл месад, чихол, стекло, даставка ҳама дар дарунаш. чӣ хеле ки мебинед заказҳо бе ҳамин аксияам хело зиёд ҳастанд, мо ба ҳар ҳол дар ширкати мо аксияи калон эълон кардем, чунки қариб ки ҳар рӯз 100 нафар занг мезананд, мегуфтанд ки мо аксияро жида дорем. аз ҳамин сабаб мо аксияи калони телефонӣ эълон кардем. рақамҳое ки мебинед, занг занед, заказ кунед, оператори мо ба шумо ҷавоб мегӯяд. телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва курьер мебарад, ба дигар шаҳру вилояту посёлкаи Федератсияи Россия бошад, тариқи почтаи Россия равона мегардад. ҳатман занг занед. хуб дӯстони азиз, биёед сараввал аз худи калимаи NFC огаҳ мешавем. NFC Near Field Communication, яъне ба русӣ ближняя бесконтактная связь, ба тоҷикӣ ба фикрам алоқаи кӯтоҳи бе сим. коркарди ин технология соли 2004 ба роҳ монда, соли 2006 бори аввал дар телефони Nokia 6131 бо NFC барои гузарондан ва қабул кардани файлҳо баромад. ҳоло дар бисёр смартфонҳо ва кортҳои банкӣ NFC насб карданд, ки барои зуд ва бо як ишора супоридани маблағҳо бе сарфаи вақт истифода мешавад. мошенникҳо, аниқтараш дуздон, ҳоло як роҳи дигареро фикр карда баромаданд. онҳо як таҷҳизот, яъне як аппарати махсусеро ба монанде ки дар мағозаҳо меистанд, гирифта дар ҷойҳои серодам, дар ҷумлаи автобус, метро ва ғайраҳо мегарданд. ба онҳо кифоя аст ки ин аппаратро камтар аз 10 ё 5 сантиметр дар картаи шумо наздик карда бо маблағи то 1000 рубл аз карта ситонанд. аз ин шояд шумо ҳатто хабар ҳам намешавед. агар ба банкам муроҷиат кунед, онҳо мебинанд ва мегӯянд ки шумо дар фалон соат масалан бо тариқи NFC харидорӣ кардед. банк ҳам намефаҳмад. мутаассифона бонкҳо гирифтани пулро то 1000 рубл бе коди карта иҷозат медиҳанд. аз ин дуздон истифода карда, яъне он аппарати худро камтар аз 5 сантиметр дар киста ё ин ки ба сумкаи шумо наздик мекунанд. дар он 900 ё ин ки 950 рубл мезананд. агар ногаҳон картаи шумо ба доми онҳо ғалтид, 900 ё ин ки 950 рублро аз картаатон меситонанд. ин маблағ шояд як ё ним рӯзи кории шумо бошад. аз ин рӯ дӯстони азиз, боэҳтиёт бошед. кортҳои худро кӯшиш кунед ки дар ягон ҷои мустаҳкам ё ин ки дар киссаҳое ки аз миён болотар аст ва бар чашм намоён аст, дар ҳамон ҷо гузоред. ҳоло чихолҳои махсус барои кортҳои бонкӣ баромадааст, ки онҳо бо фалга муҷаҳҳаз шуданд. метавонед ки аз онҳо харидорӣ кунед, чунки фалга ин мавҷҳоро маҳкам мекунад. рости гап, агар корти бонкиро бо фалга печонед, аз чунин дуздон эмин нигоҳ медорад. лекин ман ба шумо ҳичи гуфта наметавонам дӯстон, чунки шумо кортҳои худро бо фалга печонда дар кӯчаҳо мегардед, баъзеҳо бинанд шояд ки ба ҳоли шумо ханданд ё ин ки шуморо писханд зананд.
аз ин рӯ худ интихоб кунед. Агар имконияташ бошад беҳтараш ягон чихол харед ё ин ки кортҳои худро беҳтар аст дар ягон ҷои баланд монда худро эҳтиёт кунед. боз як роҳи дигареро мегӯям ки хусусан ба таксисҳо дахл дорад, яъне подстава. рӯзҳои охир якчанд воқеаҳоро шунидам ки хусусан баъзе духтарон ё занҳо дар таксиҳое ки муҳоҷирон меронанд мешинанду баъдан як корти бонкиро дар ягон кашлок ё ин ки дар ягон чихоли телефон мегузоранд. Баъзан дар баъзе ҳолатҳо ягон рақами телефон ҳам мегузоранд ва дар дохили таксӣ гузошта мераванд. аксарияти бачаҳои мо ки худотарсу боимонанд зуд аз пайи пайдо кардани соҳиби он карта мешаванд. вақте соҳиби он картаро пайдо карда баргардонданӣ мешаванд, он занҳои шатоҳ пулҳои кашлок ё ин ки телефони дохили он куҷо шуд гуфта ғавғо мебардоранд ё ин ки ба пулис занг мезананд. дар асл ин як актиёрии онҳо аст. онҳо бо ягон пулис маслиҳат доранд ва пулис мебиёяду шуморо гирифта бурда ягон маблағи хело хубро аз кисаатон мекунад ва баъдан ҷавоб медиҳад. таксистҳои муҳтарам, маслиҳати дӯстона ин ки дар сурати пайдо шудани чунин кортҳо беҳтараш бурда ба ягон мусорка партоед ё ин ки дар асл ҳам ин воқеаҳо шуданаш мумкин аст, метавонед ки дар як муддати муайян ба ҷое бурда гузоред ва худро аз чунин балоҳо эҳтиёт кунед. як чизи асосиеро мегӯям ки диққат кунед. ба бисёриҳо занг мезананд, фамилияи отчествоашонро мегиранд. онҳо ҳайрон мешаванд ки ну фамилиямро аз куҷо ёфт, дар ҳақиқат коргари Сбербанк бошад. зуд ҳайрон мешаванд. ин ду кара ду ёфтани ну фамилия. ҳоло ба шумо нишон медиҳам. на ба программаи Сбербанк медароед, фиребгарон чӣ хел меёбанд? аз пеши худашон ба ҳамин кадом рақаме ки занг заданг мегиранд, масалан аз худашон баъзан чунин зангҳоро шояд мушоҳида карда бошед. зангҳо меояд, мебардоред, ҳеҷ кас гап намезанад. якчанд секунд хомӯш меистад ва телефонро хомӯш мекунад. дар ин вақт онҳо рақамҳо яъне база дани ҷамъ мекунанд. масалан якташ тариқи масалан Сбербанк медарояд, Сбербанк тариқи номери телефон пул равон карда мешавад. ин ягон рақами телефонро мегирад, баъд дар он 10 рубл мемонад ва период мекунад. дар он ҷо фамилия ва отчествои ҳамон одам мебарад. гашта назар мекунад, 10 рублро намегузарад, назар мекунад, аллакай мефаҳмад ки ҳамин одам Сбербанк дорад. як каси дигар бошад ба ҳамин рақамҳо занг зада, онҳоро бо ному фамилияшон гирифта, яъне худро коргари Сбербанк ё ин ки шумо ягон чиз бурд кардед, ина дар як рӯз шояд 100 попитка кунанд. не ки аз ҳамон агар яктоашро бурд кунанд ҳам 70 000 ё 90 000 як касро гирананд, барои онҳо бас. барои ҳамин эҳтиёт бошед. донистани ному фамилияи шумо ин маънои онро надорад ки онҳо ягон одамони асосиянд ё коргари ягон кумита ё коргари ягон Сбербанк бошанд. барои ҳамин ҳайрон нашавед. вақте занг задан ному фамилиятонро гирифтанд, ҳайрон нашавед. ба ҳазур натарсида гап занед ё ин ки телефонро хомӯш кунед. тамом. ба онҳо ҳеҷ вақт ягон рақам ё ин ки ягон номеро надед. ягон вақт коргари Сбербанк занг зада аз шумо коди Сбербанк ё ин ки рақами картатон ягон вақт намепурсад. инро нағз дар хотир гиред. ва ҳамчунин ҳеҷ вақт бовар накунед ба онҳое ки ба шумо занг мезананд, мегӯянд iPhone X бурд кардед, кадом як гарнитура бурд кардед, телевизор бурд кардед. дар ин замона чунин чизи бепул ёфт намешавад. танҳо чормағзи бепул дар мушқапак ёфт мешавад ки ҳамон ҳам барои фиреб монда шудааст. аз ин ҷо эҳтиёт бошед. ҳар як маълумоте ки барои шумо мегӯям бо диққат аҳамият диҳед. хуб дӯстони азиз, агар видеои мо ба шумо писанд омада бошад, бо мо дӯст шавед, яъне дар канали мо обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед, видеоро ба дӯстону наздикони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, ҳеҷ гоҳ фиреб нахӯред. хайр. оиди гузаштани сарҳад дар Москав таксиҳо кам нестанд, вале мо онеро интихоб кардаем ки бо муҳоҷирон муомилаи хуб дошта, мошинҳои замонавӣ ва нархашон бошад нисбатан арзон, рақамҳо барои тамос. инчунин муҳоҷироне ки бор доронду мехоҳанд ба ватан равон кунанд, ин фураҳоро тавсия медиҳем ки тӯли солҳост борҳои муҳоҷиронро мебаранд ва аксарият аз инҳо миннатдор ҳам ҳастанд. метавонед ба ин рақамҳо занг занед. доставка до станция метро мебарам, я соат пешакӣ занг мезанам, ака то бега мерасонам. Мы славянский говорим? Ой, сеть славянский говорим. Ну, чего дуру сад мигри? Секошам ты обойд. Я соат пас мерам, ака пеша я соат рафтанашон. Я просто секошам ты. А, ну ты, а ты фера?
منچه بود؟ منچه رو اکن منچه بود. ولی ولی یا اکن. پنجو. این نکت. پس خیلی نشوفونه. همون باید پشتوی چیزا بگی یا رام آز این نموش رو نیستم که باش امیدجو امروز حرکت میگی باشه ما وعده کردی هم بگه دیگه ما ماشین پوشه میتونیم زکات کنیم جی وقت برای که امروز وعده کردی همه شرام کردن در پشت رو بعد اکن بیروز اما بچه ها بود کو چخور بکس کردم سیریش چخور یاد نبود ابزت نموی چهار تا بود چهار تا ایلو پشتون نه یکش کبود نه از زلاتیست که بود بفکرم قربان سوپ کراست بود اینا نه افتون بر ابزت نزدیم برای که زکات کردیم اینا من جمعش کنم سهر اترد ساعت هست چی بود؟ اترد می بود؟ این بود؟ نه امی کس بود آها شوگام نیست خیلی دوستان عزیز خیلی که میبینید کور بهترین است همین رقم‌هایی که میبینید زنگ زنید زکات کنید اپراتور ما با شما جواب میگوید زنگ زنید خیلی نشوفونه همون باید پشتوی چیزا بگی یا رام